салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд то хабарҳои варзиширо мегӯяд. шурӯъ мекунем. ПСЖ дар мавсими 2024-25 аллакай панҷумин ҷоизаи чемпионии худро ба даст овард. Ин хелам гуфтан мумкин аст ки дастаи парижӣ имсол ғайри ҷоми чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо дигар дар тамоми мусобиқаҳое ки иштирок кард ғолиб омад. шаби гузашта дастаи мазкур дар суперҷоми Аврупо бар тими Тоттенхем Хотспур ки ғолиби Лигаи Аврупо буд, тариқи силсила зарбаҳои пеналти дастболо шуд ва панҷумин ҷоизаи чемпионии худро дар ин мавсим ба даст овард. Тоттенхем ҳарчанд дар рафти бозӣ муқобили ПСЖ рақобати баробар нишон дод, аммо дар вақти силсила зарбаҳои пеналти имкониятҳои худро аз даст дод. ПСЖ дар мавсими имсола суперҷоми Фаронса, ҷоми чемпионати Фаронса, ҷоми Фаронса, ҷоизаи Лигаи чемпионҳо ва суперҷоми Аврупоро соҳиб шуд, ки бо ин унвони серҷоизатарин дастаи Аврупо дар мавсими футболии 2024 ва 25ро ба даст оварданд. Луис Энрике сармураббии ин тим дар карьераи мураббигии худ 17-умин ҷоиза ва ба сифати сармураббии дастаи ПСЖ 8-умин ҷоизаи чемпионии худро ба даст овард. То соли гузашта ҳама бо як овоз мегуфтем ки ПСЖ ҳеҷ гоҳ чемпиони Лигаи чемпионҳо намешавад. ана марҳамат, ПСЖ 5 ҷоизаи чемпионӣ дорад ва Усмон Дембеле дар Барселона нолозим ҷоизаи туби тиллоӣ мегирад. туби тиллоиро кӣ мегирад? акнун ҳамаи гапу калончаҳои футболи Аврупо дар мавсими 2024-25 хотимаёфт ва ягона чизе ки аз ин мавсим боқӣ монду бояд барпо шавад, ин маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ аст ки маҷаллаи Франс Футбол ба он омодагӣ мебинад. феълан номзади асосӣ Усмон Дембеле аст ки ин мавсим ғайри 5 ҷоизаи чемпионӣ ҳамчунин дар Лигаи чемпионҳо 8 гол дорад. дар Лигаи Яки Фаронса бо 21 гол дар мавқеи дуюм буд, дар ҷоми Испания 3 гол зад ва дар суперҷоми Испания ҳам гол зада буд. ҳарчанд дар бозии суперҷоми Аврупо гол назад, аммо паси голӣ иҷро кард. Фабрицио Романо ҳам дар саҳифаи худ Дембелеро номзади арзанда донист ва чандин коршиносони дигар итминон доранд ки маҳз фаронсавӣ соҳиби ин ҷоиза мешавад. дар баробари ӯ ду бозингари дигари Барселона Ламин Ямал ва Рафиня ҳамчун номзадҳои асосии ҷоизаи мазкур ба ҳисоб мераванд. маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ қарор аст рӯзи 22 сентябр баргузор гардад. хулас, бо кулли оморҳо ягона нафаре ки ба ҷоизаи туби тиллоӣ аз дигарон дида наздиктар аст Усмон Дембеле мебошад. вале ба ҳар ҳол ҳоло пешакӣ чизе гуфта намешавад, зеро баъзан ин ҷоизаро ба як нафари кимчихел номаълум барои рақсҳои зебо, ороиши аҷоиби мӯи сар, ҷавони хушахлоқу Копа Америкаву чун чизҳои дигар медиҳанд, ҳайрон мешавӣ. Винисиус Ҷуниор зимистони ҳамин сол аз чемпионати Португалия як дастаи футболӣ харида буд ва акнун дастаи Винисиус баъди 7 моҳ дар Лигаи Олии Португалия бо дастаҳои Порту, Бенфика ва Спортингу дигар тимҳои пурқуввати Португалия нерӯсанҷӣ мекунад. номи дастаи Алверка аст ки баъди харидории саҳмияҳои бошгоҳ Винисиус ҳайати дастаро пурра аз ҳисоби ҷавонон тартиб дод. дар аввалин бозии худ дар чемпионати Португалия дастаи Алверка аз тими Моренренсе шикаст хурд ки онҷо сину соли миёнаи бозингарони дастаи Винисиус то 21 соларо ташкил медиҳад ки бо ин унвони дорандаи ҷавонтарин ҳайатро миёни дастаҳои Аврупо соҳиб гардид. дастаи Алверка дар 21 соли охир аввалин маротиба аст ки ба чемпионати Португалия роҳ меёбад. худи Ҷуниор то ин муддат чанд маротиба ба даста рафт ва ба бозингарону кормандони бошгоҳ машваратҳо гузаронида буд. акнун Алверка то кадом андоза метавонад дар Португалия муваффақ бошад, аз паю қадами Винисиус Ҷуниор вобастагӣ дорад. баъди тамоми хизматҳои Донарума барои ПСЖ ин даста аз баҳри итолиёвӣ гузашта нест. ҳоло ин мавзӯи ҷанҷолитарин дар фазои дастаи парижӣ аст ки дар бозии суперҷоми Аврупо номи Ҷанлуиҷиро дар рӯйхати ҳайати асосӣ нанавиштанд. ҳама чиз баъди харидории дарвозабони нав бо номи Лукас Шевале оғоз гардид ки ба иттилоъе дар бошгоҳ мехоҳанд аз ҳамин мавсим маҳз ӯро ҳамчун дарвозабони асосии даста дар бозиҳо ба майдон бароранд. мусаллам аст ки ин қарори роҳбарони бошгоҳ ба Донарума писанд наомад ва ба сифати эътироз дар шабакаҳои маҷозӣ бо ПСЖ
ҷанги ошкоро эълон кард. Аслан баҳс дар арафаи гуфтугӯ дар тамдиди шартномаи дарвозабон шурӯъ шуд. Шартномаи дарвозабони итолиёӣ бо дастаи Парижи тобистони соли оянда хотима меёбад ва дар рафти тамдидсозии шартнома гуфтугӯи ҳарду тараф ба қавле напухт. Агенти дарвозабони мазкур Энзо Райола дар суҳбат бо журналистон гуфт ки агар тамдид нахоҳанд мушкиле нест. Ба Ҷанлуиҷи Донарума дастаҳои пурқудрати англисӣ таваҷҷӯҳ доранд. Тарафи ПСЖ барои Ҷанлуиҷиро ба он дастаҳо додан маблағи ҳангуфт талаб доранд. Онҳо медонанд ки то анҷоми шартнома ҳамагӣ 1 соли дигар боқӣ мондааст ва ҳеҷ дастае ба хотири 1 сол маблағи онҳоро пардохт кардан наметавонад. Аллакай Ҷанлуиҷи Донарума тавассути саҳифаи худ ба мухлисони ПСЖ алвидо гуфт, вале то ҳол тақдири ин дарвозабон норӯшан боқӣ мондааст. Луис Энрике бошад ба ҳайат даъват нашудани ӯро бар зиммаи худ гирифт ва гуфт ки ин мавсим мо бояд бо Лукас Шевале кор кунем. Ана ҳамин гуна низоъ ҳоло дар фазои дастаи ПСЖ идома дорад ва бо эҳтимоли зиёд ин мавсим агар Донарума аз даста наравад, дар курсии эҳтиётӣ мешинад. Он ҷое ки 1 сол мешавад, Матвей Сафонов аз ҳаёту маъмуд розиву бо ифтихор нишастанро идома медиҳад. Неймар дар тӯли 4 соли охир аввалин маротиба аст ки дар 6 бозии дастааш пайҳам ба майдон мебарояд ва 90 дақиқа бозӣ мекунад. ҳанӯз аз замонои ПСЖ ва баъдан дар ҳайати Ал-Ҳилол бозингари бразилӣ 4 соли охир ягон маротиба 6 бозии пайҳам надошт. аз осеб бармегашт ва боз ба мушкилии дигар дучор мегардиду ҳамин тавр моҳҳо дар майдони футбол намоён намешуд. акнун дар дастаи Сантос ба ӯ осеб намерасонанд, мисле ки бразилиҳо Неймарро аз дӯстдорӣ намезананд. дар ин 6 бозии пайҳам Неймар ба задани 3 гол даст ёфтааст. чанде пеш Карло Анчелоти изҳор дошт ки мехоҳад дар чемпионати ҷаҳони соли 2026 Неймарро ба ҳайати даста даъват намояд ва ӯро ҳамчун бозингари калидии мунтахаби Бразилия истифода барад. ин суханони сармураббӣ ҳамчун ангезаи асосии пешравиҳои Неймар дар чемпионати Бразилия аст ки мехоҳад боз як бори дигар ба сатҳи Неймари қаблӣ баргардад. беҳтарин истироҳатро дар футбол Неймар кардааст. дар як мавсим як бозӣ мекард, аз ҳама маоши баланд мегирифт, доим дар шабнишиниҳоу рақсу бозӣ буд ва боз бо маблағи аз ҳама калон ба як дастаи дигар мегузашт. дар шабакаҳои иҷтимоӣ чанд рӯзи охир наворе аз ҷониби як делфин фурӯ бурдани як хонуме бо номи Ҷессика нашр мешавад ки гӯё ин духтарак дӯсти наздики он делфинҳо буду билохира аз ҷониби онҳо кушта шуд. ҳатто гуфтанд ки ин духтарак чандкарата чемпиони ким кадом як мусобиқаҳои байналмилалии обӣ аст. хулас ин хабар ба қавле оламгир шуд ва атрофаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ гапу хабарҳо хеле зиёд гардид. манам як нафари ба ин хабар бовар карда имрӯз дар мавридаш хостам хабар нависам ва ҳамин қадар ки саҳифаву шабакаҳои расмии ҷаҳониро кофтам, ҳеҷ номе ба унвони Ҷессикаву ҳеҷ хабари расмие дар мавриди делфинҳои одамхӯраш пайдо накардам. фақат як расонаи хабарии қазокистонӣ бо номи Касатка ин мавзӯъро мисли ман пайгирӣ кардааст ва баъди таҳқиқот чунин хулоса навиштааст ки ин навор асоси воқеӣ надорад ва сохтаи ҳуши маснӯӣ ё худ тариқи платформаи ChatGPT сохта шудааст. ҳатто ҳамон гуна одам дар рӯи дунё нест. Ҷессика гуфтани одам дар рӯи дунё ба ҳамон шакл вуҷуд надорад. ин хабари дурӯғтарини ҳафта буд ки вақти қимати худро дароғ надошта тамошо кардем. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.